дар як тирпаронӣ дар сарҳади тоҷикистону қирғизистон ду марзбони кишвари ҳамсоя захмӣ шуданд. Нирӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар эъломияе гуфт, ҳодиса баъд аз зори 8 июл рух дод. ҷониби Қирғизистон қазияро тавзеҳ надодааст. Нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон мегӯяд, тирпаронӣ баъд аз он шурӯъ шуд ки 4 сарҳадбони Қирғизистон бо либоси омехтаи мулкиву ҳарбӣ ва силоҳи оташфишони АК сарҳади Тоҷикистонро дар минтақаи Росровути деҳаи Деваштичи вилояти Суғд ғайриқонунӣ гузаштанд. Мақомоти Қирғизистон ҳанӯз ин хабарро тасдиқ ё рад накарданд. Номбурдагон қасд доштанд ки аз ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон 9 аспи сокинони ноҳияи Деваштичро ба қаламрави Қирғизистон интиқол бидиҳанд, омадааст дар эъломия. Дар идома гуфта шудааст ки марзбонони Қирғизистон ба амри марзбонони тоҷик итоат накарда аз силоҳ оташ кушоданд. дар натиҷаи тирпаронии ҷавобӣ ду сарҳадбони қирғиз захмӣ гардиданд. Ба иттилои расмӣ мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон дар ҷои ҳодиса буда қазияро таҳқиқ мекунанд. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 976 километр марз доранд, вале ҳалношуда мондани мақоми 504 километр сарҳад солҳо боз ба яке аз мушкили ҷиддии миёни ду ҳамсоя табдил шудааст. Рӯзҳои 28 ва 29 апрел дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон низоъ сар зад ва дар он муноқиша дар марзи вилояти Суғду Бодканд аз ду тараф беш аз 50 кас кушта ва зиёда аз 200 нафар маҷрӯҳ шуданд.